روزم دیر شد. معلومه علاقه ماش کرده ایستادم. درست شد. کاری که پیش میکنیم که ما هم در جریان همروی معلومه مشغول شروع کنیم. خب من رفتم. سلام علیکم معلم جون. و علیکم السلام. نازنین صبحتون بخیر. صبح شما بخیر باشد. شکر. بار کنید کم ترک نودرست شد که من بعد از شما اومدم. هیچ گرم کمتر منم گرم کردید. بدن گرم کنم افته برآمدم. خب سلام بینندگان عزیز، این برنامه البته قویتان است. همراه معلم عزیز ازودا اشورова، هنرمند خلقی جمهوری تاجیکستان، سرآینده خوش‌صدا. озода ашурова соли 1970 дар шаҳри Конибудом таваллуд шудааст. хатмкардаи донишгоҳаи давлатии санъати ба номи Мирзо Турсунзода мебошад. солҳои 2003-2007 дар Академияи мақомоти Тоҷикистон таҳсил намудааст. аз соли 1996 то соли 2018 дар ансамбли давлатии шашмақом ба номи Фазлиддин Шаҳобови Кумитаи телевизион ва радиои ҷумҳурӣ фаъолият бурдааст. чанд муддат аст ба сифати омӯзгор дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ кор мекунад. махсусан шохаҳои овозии ушоқ, амали дуггоҳ, сарахбори ормони ҷон, уфари ормони ҷон, кулли бахшҳои насри шашмақомро ба тозагӯӣ иҷро намудааст. дар хондани асарҳои оҳангсозони тоҷик низ муваффақ аст. ба Русия, Амрико, Эрон, Миср, Ҳиндустон, Испания, Германия, Франсия, Англия, Белгия, Словения, Норвегия ва дигар давлатҳо сафар карда мусиқии суннатии тоҷикро муаррифӣ намудааст. соли 2005 соҳиби унвони ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон ва соли 2011 соҳиби унвони баланди ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон гардидааст. дорандаи ҷоизаи байналмилалии Греми мебошад. бо медали хидмати шоиста қадрдонӣ гардидааст. ба ҷуз сарояндагӣ ба варзиш низ рағбати зиёд дошта пайваста ба он машғул мешавад. мо камтар акнун баданро гарм мекунем. пеш аз ман шумо аллакай баданатон гарм аст. маълум аст ҳаракатҳои нафасҳои шумо. варзиш дар зиндагии шумо чӣ нақш дорад? варзиш пеш аз ҳама барои инсон бисёр роли асосиро иҷро мекунад. барое ки шахсан ман аз ҳамин хурдӣ варзишро дӯст медорам. барое ки падари худам ҳам як гӯштингири маъруф буданд. гӯштингир? худо шодраво. бовар кунед ман аз хурдим дӯст медорам. то ҳол напартофтам ман варзишро. варзиш пеш аз ҳама ин барои саломатӣ бисёр хуб аст. албатта. озода ашурова бонуи ҳунари шашмақом, яъне мо огаҳӣ дорем ҳунари шуморо. аз ҳунари шумо медонем ки чӣ хел овози марғуладор пурқувват доред. тамринҳои навбатии барномаи қавитанро пас аз ана ҳамин роҳраи варзишӣ шурӯъ карда таби шуморо болида мегардонем. бо мо бошед. ҳамин суръатро тез мекунем. малимаҷон акнун мебинем ки ҳозир шумо чӣ хел ҳаракат мекунед. камтарак медавем малимаҷон. мисли ман анам хел ҳаракат мекунем. пеш аз оне ки ман омадам чӣ қадар давидед шумо? як соат дигар медавем. як соат дигар бозир озода ашуроваро муалимаи азизро мебинем ки пас дар шашмақом овози марғуладор доранд, дар ҳаракат чӣ хел бошанд. беҳтарин. дайдан хуб аст. хоб бинандагони азиз дидед шумо муалимаи азиз озода ашурова аз варзиш умуман наметарсанд. мо варзишгарон худамон аслан тарс дорем. вақти ба масалан ҳарб мебарем ба майдони варзишӣ бо масалан ҳарифонамон озмоӣ мекунем, як тарс дар диламон ҳаст ки мабодо мо мағлуб мешавему ба ватан бемедал бармегардем. аз ҳамин хотир муалима
дили мустаҳкам доранд, бисёр шахси ғайюр ҳастанд. Хуб, мо суратро уста пас мекунем. Ҳозир як нафас ҳарос мекунем оҳиста. Беҳтарин муаллимаи азиз бовар кунед, дар ҳамин чанд лаҳзае ки мо дар орои варзишӣ будем, аллакай ҳам бадан гарм шуд, ҳам омода шудем. Шуд дар роҳраи варзиши баданро хуб гарм кардан ва акнун мо тамрини аввалинро аз ана ҳамин гурзҳо шурӯъ мекунем. Як маротиба ман нишон медиҳам. Ана ҳамин ҳолат меистем. Дар ҳолати ба зонуқат, яъне ба истилоҳ приседания нишастан, каме масалан ба поён равона карда, дар ҳолати хистан каме ба боло ана ҳамин гурзро равона мекунем. Ана ҳамин хел иҷро мекунем. Аллакай бе ишораи ман муаллима худашон иҷро карда истодан. Офарин. Хуб, шурӯъ мекунем муаллима. Аслан 2 давра, 3 давра, 12 маротиба, лекин мо 8-7 маротиба иҷро мекунем. Дар вақти иҷро кардан миёнро эҳтиёт кунед, чунки дар ҳолати нодуруст иҷро кардан метавонад миён осеб гирад. Шумо аллакай худатон медонед. Агар нодуруст хам карди, аллакай дигар рост истода наметавонед. Наметавонед, дуруст. Хуб, шурӯъ мекунем. Бале. Ногуфта намонад, вазни муаллимаи азиз 8 килограмм, вазни ман 12 килограмм. Баъд аз ин дар лекин баъд аз ин дар вазнро иваз мекунем. 12 муаллима 8 ман. Мешавад? Хуб, меравем. Гирифтем. Оҳиста. Хуб, анамки як рӯ истодем. Не, аввал 6та баъд мебарорем. Войсод, меравем. Я. Аз 8 гузашт. Метавонед монед. Дуруст қайд кардам. Ҳамин баъзеҳо дар мавриди гурзро бардоштан, аслан баъзеҳо анам хел мебардоранд, ин нодуруст аст. Аслан аз рӯи қоида каме миён дуруст шавад, бояд хам шуда боз бардорем. Муаллима акнун ҳамроҳи ман ба истилоҳ инструктор ҳастам. тавсияҳоро мефаҳмонанд, шумо дар ҷараён бодиққат бошед. Хуб, чӣ хел диққатро ҳис мекунед? Хуб аст. Пеш аз оне ки ба даври дуюм гузарем, ман ба шумо як савол метиҳам. Ҳамин шашмақомхонӣ ин ҳунари худододӣ аст, чунки 6 мақом аст. Дар ҷараёни шашмақомхонӣ вақте шумо пас гуфтед ки ба варзиш машғул ҳастам, варзиш ва шашмақом чӣ вас пайвастагӣ дорад ба овози шумо, ба овози марғуладори шумо? Якумаш барои роҳи нафас варзиш хуб аст. Барои агар санъат ҳунарманд бошед, барои роҳи нафас, ҳам аз рӯи қаду баст, мисал саҳна мебароӣ, қаду басти хушрӯ дошта бошед. Албатта. Пеш аз оно чеҳраи зебо дошта бошед, қади баланд, овозатам баланд бояд бошад. Ҳамун ҳусни худат бояд овозатам мувофиқ бошад. Дуруст аст. ҳусни муаллима дар ҳақиқатан мувофиқ ҳастанд ҳам ба варзиш ва ҳам ба ҳамин санъат ки доранд шашмақом. Гап дар сари зебогӣ рафт, қаду баст рафт, яъне ҳаракатҳои бадан рафт, мушақҳои бадан. Ба варзиш машғул шудани муаллимаи азизи мо ва ба санъати худашон шашмақом ин бисёр пайвастагии хуб дорад. аз ҳамин хотир мо мегузарем ба даври дуюми барномаи зебогӣ. Ин боз як зиёд шудани ҳунари ҳамон худи шахс аст ки эй чеҳраи зебои ту рашки бутони озарӣ ҳарчанд васфат мекунам лекин аз он болотарӣ ту аз пари чобуктарӣ аз барги гул нозуктарӣ ваз ҳарчи гӯям беҳтарӣ ҳаққо аҷоиб дилбарӣ ваз ҳарчи гӯям беҳтарӣ ҳаққо аҷоиб дилбарӣ. зебогӣ гуфтеду ҳамин суруд ба ёдам яке зад. ман гумон кардам ки барои ман хондед, лекин дар ҳақиқат яке барои мухлисҳо буд. ташаккури зиёд дар ҳақиқат овози маин доред. муаллимаи азиз, чӣ хел қаду қомати ман? мо варзишгаро ҳастам. беҳтарин аст. қаду қомати шумо ҳамин барои варзиш беҳтарин аст.
саломат бошед. Афарин. Кӯшиш мекунем ки аз варзиш дур шавем дигар. Саломат бошед. инсон то вақте ки ҳаст варзишашро мепартояд. Ана ҳаминро ман мехостам аз шумо. бовар кунед мана аз хурдӣ то ҳозира намепартомем варзиша. вай вақтҳо мисол толораи варзишӣ камтар будан. ҳозир бинед дар тамоми гӯшаҳои тоҷикистон бисёр шудаги ман мехоҳам ки ҳамин занҳои мо ҳам ба ҳамин варзиш дода шаванд. на фарбӣ мешаванд, на ягон ҷӯшон касал мешаванд. дору дига намехарӣ. бовар кунед варзиш ҳамин бисёр чизи хуб аст. дар ҳақиқат муаллима дуруст кат кардан. ман як хотираҳои пешин аз мусобиқаҳои пешина дар ёдам омад. вақте ки мо тамрин мекардем бархе аз варзишгарон тасаввур мекунанд ки бояд ҳама ҷиҳата таъмин бошанд, тамрин кунанд. масалан рафта парчамбардор бошанд ки муваффақ шуда баргарданд. ин тавр нест. варзиш як чиз аст. вақте ба толор омадӣ, тамрин кардӣ, машқ кардӣ, ана ҳамин аллакай ватаната дӯст доштанаш маълум мешавад. чизи муҳим ин аст ки ту бояд аз зал берун нашавӣ, пайваста бояд дар толор бошӣ. аз ҳама муҳим ба тамрин машғул шудан аст ва ҳамин аст. мегузорем ба даври дуюми барномаи варзиши қавитан бо мо бошед. як бори дигар гурзро гирифта аз ҷӯ хиста бо ҳисоб як ҷо меравед. як нахандоне. абда фикр мекунам бас аст. як то аз ман зиёд кор кардан меомад. ҳунари санъаткор масалан ҳунари шумо шашмахом аст. ҳунари мо варзишгарон танҳо ба намудҳои варзишӣ машғул шудан аст. барои чӣ ба ҳунар машғул намешед? санъат барои чӣ ҳунармандон ба варзиш машғул мешаванд? чаро варзишгарон ба санъат машғул намешаванд? варзишгарони бояд маъруфи ҷумҳурӣ бояд мусиқии классикии худашонам дӯст доранд. албатта хоб шарт нест. бояд мусиқии хо классикӣ бошад, хо халқӣ бошаду хо ҷанри эстрад. албатта. бояд чунки тавонад ақаллан замзама карда тавонад. шабакаи моро тарк накунед. мегузорем ба тамрини дигари барномаи варзиши қавитан. тамрине ки мо иҷро мекунем ман як маротиба ба шумо пешниҳод мекунам. не ман метавонам аллакай. чӣ хел шумо метавонед? ман аллакай ин машқа аниқ метавонед шумо? албатта гуни азиз метавонам. барое ки ҳар як асбобҳои ҳамҷа мисол дар корӣ барои занҳо масалан ҳаминро гуфтанд ки устоди ман собир ки аброрҷон ҳамин бисёр нағз аст ки барое ки ҳам даст хароб мешавад, ҳам китф, ҳам пушт рости шурӯъ мешавад. аввалин маротиба дар барномаи варзиши қавитан яъне санҷиши устувории бадани чеҳраҳои саршиноси ҷумҳурӣ ки аст аслан ман ба онҳо нишон медодам, иҷро мекардам. ино худашон ҷуръат карда маро як тараф карда иҷро карда истоданд. масалан меравем кани барои чӣ хел машқ мекунем? вазни сабуку шумораи бисёр. барои агар мо вазнаш вазбин бошаду шумораша бо бисёр кунем дастҳои занҳо аллакай мегӯем ки занги дасти мард мешавад. 100 кило кунем мускулои болай мешавад. агар 100 кило кунем не ин барои зан намешавад. намешавад. не шуд инамин масалан инамин дастаи хел пеш бонои азиз тавсияи муаллимаи азиз Озода Ашуровро хуб гӯш кунед. беҳтарин 18 19 ман то 50 мерам 99 шуд фикр мекунам. кани як савол дигар кани пеш иҷро кунед. халия ане қоматро рост карда ба самти қафа аз қафо бошад. ин халаш осонтар аст барое ки
خود شروع با میشینی بله. 1 2 3 4 خب 8 9 10 10 11 11 13 54 67 15 68 350 1000 ето сада рав гӯеда ман мира шуд кани равед посада майлаш не шуд лекин ман чизо мехоҳам бифаҳмам ки аст ки ҳамроҳи шумо тамрин мекунад бори аввал дар барномаи варзиши қавитан ягона ҳунармандеро бухӯрдем ки пайваста ба варзиш машғул аст ва тамрине ки ман ба он кас пешниҳод кардам онҳо бемасалан шарҳи ман худашон иҷро карданд рости гап инҷа устодони бисёр беҳтарин бисёр ҳастанд ба монанди акаи озод акаи аброр бег муҳаммад мо бори дигар миннатдорем беҳтаринанд бале ман хурсандам яъне сираш дар ҳамин аст нозикиҳои ҳамин варзишро лекин мефаҳмонам бинагони азиз мо боз барномаи варзиши қавитанро идома медиҳем шабакаи моро тарк накунед бо мо бошед боз ин тамрине ки ба шумо пешниҳод мекунем маҳз барои мушакҳои қафаси сина ва мушакҳои китфон равона карда шудааст шумо ба фикрам худатон аз медонед як маротиба ман ба шумо нишон медиҳам анами хел қоматро рост карда рост дастро оварда ба ҷояш бурда анами хел ман метавонам иҷро мекунем нафаҳмидам ман метавонам зарур нест бегони азиз ин бори аввал аст ин бори аввал аст ки иштирокчии барномаи варзиши қавитан худаш аз ӯҳдаи тамринҳо ба хубӣ баромада истодааст яъне бе кӯмаки ман мебинем қарибки ҳар рӯз ҳамин машқро иҷро мекунем барое ки бисёр муҳим аст бале ин дастҳо бояд ихе рост набошад бонувои азиз бояд камтар қат бошад ана ихе мебиёд ҳар вақти овардан рост шавад бояд бале дар ҳақиқат дуруст қайд кардам ана овардан ба ихе бад ана ихе сарояндаҳо ҳунармандони азиз дидед ҳам даст ба қувват мешавад ҳам китфҳо аз шашмақомхонҳо эҳтиёт бошед ҳамин бовар кунед агар масалан дар бораи худи шахсияти инсон ё фарзанд мисол агар гап равад бовар кунед агар ҳамин модар солим бошад фарзандошам солим аст ҳамин модар дар ҳамин худи оила пешсаф бошад ба ҳамаи корҳо ҳамун фарзандашам ҳамун хел мешавад ман хушбахтона хайҳоли чашм нарасаду чашм намерасад ман ягони беморхона нарафтам ки варзиш гуфтам ку бисёр чизи хуб аст барои саломатӣ барои оила фарзандомам агар яке бемор шуда монад ман аллакай медонам ки бояд бо чӣ тавобат кунам шарт нест ки ба беморхона равӣ ҳамин ҳар як инсон худаш бояд духтур бошад шояд ман аз зиндагии худам ё таҷрибаи худам бисёр чизоро медонам духтаронро бисёр вақт худам тавобат мекунам хона ба худатон бовар кунед ҳамин мебинам ки аллакай камтар касал шудан мегӯянд ки гулим дар кадисос ё ки ман чи зуком бовар кунед бо чанд чизҳое ки мисол дар хона ҳамун чизҳои мана имбирчой мегӯем лимон чой масъалаи хӯрок бошад шарт нест ки ҳамин ҳар рӯз бирён хӯрем ин хел мумкине саҳар ҳатман бояд ақаллан як дона тухми об ба пухтагӣ бисёртар инсон ҳамин солимиш аз хурду хӯрокам вобаста аст саҳаргоҳон наҳории шумо нисфирӯзӣ шомгоҳон чӣ истеъмол мекунед ман саҳар бовар кунед ба ҳамаи кором ҳамин дар вақти соаташ бошам гӯям агар саҳар аввал як стакан имбирчой яъне ки чой катине ҳамун лимону имбира тайёр кара мондагӣ вай аллакай ма тайёр кара мондагӣ доим дам карда мемонам чай саҳар мебурам ҳаминҷо мебиём машқ мекунам бо рост корхона бо кора давом мекунам 6 саҳар инҷа мебиём 6 субҳ инҷо мебиём бо баъзе вақт мешавад ки соаташа дига мекунам
برای که از روی کار از روی که اون مجلس یک چهاربینی باشد من ساعتی آمدنی ورزشم دیگر میشود. با قول میگویند که آن باباهای ما بیبیهای ما میگفتند که اگر مادر زن با ثبات نباشد با قوت نباشد مستحکم نباشد فرزند سالم به دنیا نمیآید. از همین خاطر همین نمونه بانوی تاجیک بانوی هنر یعنی بانو باید با ثبات باشد نگونی عزیز پرهنر باشد ورزشگر باشد اینچنین بعد فرزند سالم به دنیا میآید. راستی گپ من قریب 24 سال در خودی کمیته تلویزیون در انسامبل ششمقام کار کردم و در بین همون کار کردنم از سال 2017 مرا دعوت کردن دانشگاه آموزگاری تاجیکستان خودمون به نام صدرالدین عینی. در آنجا من مدیر شعبه فرهنگ خودی همون دانشگاه کار کرده بودم. باور کنید همونجا بیام من چهره‌ای یعنی صحنه زیب باشد آوازهای خوب داشته باشد یا مهارتی خودی برندگی داشته باشد شعر خوانی هر یک همین چیزای ما اول چینده در یک انسامبل ما انسامبل تشکیل کردگی همونجا باور کنید قریب یک 20 اسباب خریدگی انسامبل بسیار خوب داریم در اونجا. بسیار بچه هایی که مثلا سرود میخواند باور کنید از بسیار بعضی کسبی هنرمند بودگیش این بچه ها شروع میخواند. باور من مثال یگان کسی یگان چی گفتنی هم نیستم و یکی خورسندم که همین خیلی شاگردا هست. معلمای عزیز احسان با شما با اون که شما برزه میون که شما هنرمند هستید سرانده خوب هستید ورزشگر هم هستید و شاگرد تعلیم میدید تربیت میکنید. بگذاریم بعد از دوم 24 سال شده است که در صنایع تاجیک کار و فعالیت میکنن 24 کیلو میمونم اجرا میکنن. تیاری؟ کنی 24 کیلو یک چخیل است؟ آولی یگان وزبینیش نیست یگان وزبینیش؟ نه شما این برنامه سنجش سوری بدن است شما چیکار میکنید؟ کنی؟ چند بار نمده؟ 24 چند میشه؟ کیلو 48 کیلو من نفهمیدم باز بهتر شد برای چی؟ مونید ای بایه 3 تا 24 ها من ماتماتیکا دا سوست 72 انا ایش نگونی باش عزیز 72 کیلو من نمیدونم مونید معلم عزیز حالا ایستید اقلا یک 10 طرفه انا کیلوی موندگی تو این چپراسه 650 روز کنید نگونی عزیز ای بایه خیلی خودتون اسمی نقص 3 تا 24 بودن 4 تا 24 چند میشه 4 تا 24 96 این نیک نبار کنه اخو 96 این برای مردها است مالش یک بار من میسنجم این سنجش استوری بدن است انا این سنجش استوری در اینجا معلوم میشه میسنجیم یک 2 این چند کیلو 96 در برابر که معلم 24 کیلوگرم اجرا کردن باز من 3 مرتبه 4 مرتبه زم کردم اینم یک نتیجه نظررس است برای باز هم با دیگر نتیجه ها نویل گشتن. خب میگذاریم با دیگر تمرین در پیش داده این است فهمید که مادری سالم فرزند سالم جامعه سالم بهترین. тамошобини азиз мегузорем ба тамрини охирони имрӯзаи барномаи варзиши қавитан яъне баъзу нуқат нишастан ба истилоҳ приседания. рекорди пешинаи барномаи варзиши қавитан 5 маротиба буд яъне ин категорияи ба истилоҳ бонувон саодати анварӣ 5 маротиба шишта хиста рекорди қавитанро гузошта буд. акнун муаллимаи азизи мо Озода Ашурова агар рекорди барномаи варзиши қавитанро гузоранду 52 53 60 ё 100 маротиба иҷро кунанд рекорди навбатӣ гузошта мешавад ва иштирокчии навбатиро дар барномаи варзиши қавитан мо интизор мешавем. як маротиба мо пешниҳод мекунам. хуб метавонед дастҳоро ба пеш гузоред масалан оҳиста нишаста хиста метавонед ба пушти сар мушкил аст ман хеле метавонам қабул ман ин хелаша назмам ҳар як иштирокчӣ ба худ махсусияти хоси худашро дорад. хоб мо шурӯъ мекунем
як 10 маротиба ҳамроҳи муаллима иҷро мекунам ва баъдан худашон бе ман идома медиҳанд. бо мо якҷо бошед, шумо низ такрор кунед. бойсу 1 2 3 меравем. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Бале. Бист. 25. 35. 40. 45. شوخی میکنه شما؟ نه خمالی 50. 50. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. Епасе. рекорди навбатии барномаи варзиши қавитан гузошта шуд. ва сило категорияи бонувон. Син солам ба назар кӣ моҳи июн 51 мешавад. суруд хондан, шашмақом, варзиш. мо миннатдор ҳастем. Ман дӯст медорам варзиш. Аввал варзиш. нафаскаши муаллимаро бинед. гумон мекунам ки душвор аст нафаре пайдо шавад ки рекорди Озода Ашуроваро иҷро кунанд. дар инҷо барномаи варзиши қавитан ба анҷом мерасад. ҳамеша тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошед. муаллимаи азиз агар ягон таманниёт дошта бошанд, барномаи варзиши қавитанро ҷамъбаст мекунанд. тоҷикистони мо ором, сулҳ ҳама вақт бошад. бинед чӣ хел тоҷикистони мо гул шукуфта истодааст. шукр мекунам ва таманниёте дорам ки ба ҳамин мардуми тоҷикистон мехоҳам ки ҳама ба ҳамин варзиш дода шаванд, машғул шаванд. агар хоҳанд ки ҳамавақт зебову солим монанд, варзишро аз даст надиҳанд, фақат машқ кунанд. хуб, дигар таманниёт надоред? таманниёти ман чием? як 4 мисра як суруд мехонам. суруди дӯстдоштаи ман ҳамин аст. боша. шунидам ин ки ту ранҷиди аз ман, аҷаб нигоибона гӯй акнун. чӣ кардам ин ки ту дил канди аз мано, зироҳи ваъдаи худ рафта берун. чӣ кардам ин ки ту дил канди аз мано, зироҳи ваъдаи худ рафта берун. ҳасан то барномаҳои дигари барномаи варзиши қавитан.